бохтар дорои фазои ором, суҳбаткадаҳои барҳаво дар иҳотаи гулу дарахтони рӯҳафзо, дар маҷмӯъ дорои тамоми шароитҳои зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон муҳайё мебошад. боғҳои фарҳангии фароғатии шаҳр ки гулпӯш ҳастанд, дорои шароити хуби истироҳат дар ҳама фасли сол мебошанд. давраи кабудзоркунии тирамоҳи соли 2024 ва баҳори соли 2025 ба миқдори зиёда аз 717 000 ниҳолҳои гуногун шинондем ки ин 140% нақшаи амалро ташкил медиҳад. кӯчаву роҳравҳо, боғу гулгаштҳо бо шинонидани гулҳои ороишӣ ва чароғоннамоии хиёбонҳои шаҳри Боғтар аз завқи зебоипарастии масъулин дарак медиҳад. طبق دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم جناب علی محمدی رحمان در ولایت ختلان از طرف میلیسیای ختلان بیش از 15,000 بیخ نیالان آرایشی همیشه سبز شنونده شد. میلیسیای ختلان تصمیم گرفته است که روزهای شنبه برای نگاهبینی درختان شنبگی گذرانده شود تا که شهرمان همیشه سبز و خرم باشد. боғҳои фарҳангиву фароғатии шаҳри боғтар аз шумори беҳтарин маконҳои истироҳату фароғат барои сокинону меҳмонони вилоят ба шумор меравад. муассисаи давлатии коммуналӣ ва чароғонкунии шаҳри боғтар дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти шаҳр ба нақша гирифтанд ки дар тамоми ҳудуди шаҳри боғтар гулҳои болои роҳ насб намуда шаҳри боғтарро яке аз шаҳрҳои ободу зебо ва дилнишин гардонад. инчунин роҳрави хиёбони ваҳдатро чароғон намудем ки ин ба фароғати сокинони шаҳри боғтар хело ҳам муфид мебошад. боғтар имрӯз куллан тағйир ёфта ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи минтақа мубаддал гаштааст. ҳар нафаре ки ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии шаҳр ба сайру гашт мебарояд, аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва ҷилои илҳомбахши сабзазорони он ба худ ғизои маънавӣ мегирад. бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имконият бештар истифода мебаранд. бинёмин шарифзода, сулаймон саидзода барои барномаи иттилооти хабар аз вилояти хатлон.